мардуми мо воқеан худкушӣ бегонапараст мегӯянд. бегонапарвар. як бегона агар намедонам як рӯзноманигори хориҷӣ берун аз Тоҷикистон як боре дар масъалаи Тоҷикистон гап зада боша, фардо болош як чӣ биёяд, пас фардо аксош дар саҳифаҳои Фейсбук, дар Инстаграм, дар Твиттер, дар ТикТок, дар хавру бало задагӣ мо қатитаем. баъд ман ёд дошта бошӣ Салмонҷон, аму баъд якчанд лаҳзае ки аму хабар пахш шуд, ман якду гап гуфтум да, дар аму Фейсбук навиштум, гузоштум. воқеан ман дига хай мо ҳама гапа дар ҳаққи ами Эмомалӣ гуфтем, чӣ гапе набуд ки нагуфта бошем ва зиёд вақт фикр мекунам ва тамошо мекунам гапҳомам такрорӣ шудагӣ аст. аз бародаромам низ такрорӣ мешаванд баъзан вақт, вале таъммул мекунем, мегӯем не бояд гуфт, бояд гап зад. дига ҳама гапа гуфтем, вале инҷа савол дар миён меорем ки ҳамон бародарое ки мебироянд мегӯянд шерои нарем, анан рӯзи инқилоба муайян кунем, мо барои шумо ҳастем, мо дар сафи шумо ҳастем, мо дар бари шумо ҳастем, мо дар чапи шумо ҳастем, мо дар рости шумо ҳастем, мо дар пеши шумо ҳастем. бача ку куҷо ҳастем? инами аст савол ки дар инами рӯзҳои душвор, дар рӯзе ки як бародари муборизи мову шумо нопадид гашт, дуздиданша, рабуданша. ман ӯ дарде ки ҳозир модари Раҳматҷон дорад, дарде ки хонаводаи Раҳматҷон дорад, ӯ ман ваёра ҳис карда метавонам, чунки як маротиба ман ай пушти сарам ҳамин чиза гузарондам. ин хеле аламовар аст ки вақте ки як фарзанди ҷигарбанди ту мехеза, миллат мега, вале вақте ки гум мешава, нопадид мешава, бо ҳамун бечораи додараш ай пушташ даводав мекуна, ё ҳамсараш ё модараш гираву зора мекуна, ё ин ки дуову зора мекуна. мефаҳмед, ана миш аламовар аст ки бечоро бародарои мо мисол барои намин миллат гуфтан хестан. албат ки касе ваёро маҷбур накард, вале ба як рӯзи умед ваё хестан, миллат гуфтан, даъво кардан, даъват кардан, дифоъ кардан, танқид кардан, то ки ҷои ислоҳ шавад, то ки ба ҷое бирасем. вале дар оқибат, дар охир мо мебинем ки хела ба ман аламовар аст. чанд нуқтаҳо дар инҷа аст ки мисол дар радиои Озодӣ ҳамун хабар пахш шуд дар бораи Раҳматҷон. ман дар назари мардум дар инҷа муҳим буда, мардум чӣ назар дорад. дуромадам назари мардума хондум, бовар кунед гӯё ки ҳами як дусе корт гирифтан дар дилам да ҳамихе задан да, ки фалонут кунан, бисмадонут кунан, шуморо хуб мекунан, шуморо фалон кунан. яъне савол дар миён меояд ки яъне ҳамин одам коре барои худаш кард, на падар гуфт, на модар гуфт, на ватан гуфт, на худсозӣ кард, на хона сохт, на дар сохт. бечора хай мехост ки ватанаш озод шавад, мехост ки озодӣ бошад дар ватанаш, мехост ки ҳамин диктатурӣ аз мобайн биравад, ҳамин золим аз мобайн биравад. Всем ассаламу алейкум. После последней публикации с фотографией, где я процитировал Джохара Дудаева по поводу его слов о рабах, а именно раб, не стремящийся освободиться из рабства, заслуживает двойного рабства. Я с этими словами полностью согласен, и это как никогда кстати. К сожалению, это факт. Он не должен никого обижать. Это не только про Таджикистан, это про многие страны Центральной Азии. Туда можно и Казахстан, и Узбекистан, и Туркменистан, да и в принципе про наших СНГшников, соседей, не только. Реально мы немного пошловатое слово будет, да, но все же скажу, почему-то, к сожалению, да, стали некими такими мазохистами. С каждым разом тирании, угнетений все больше и сильнее, но народ почему-то, да, нашел
какое-то антитело или как это, какую-то таблетку, которая все это переваривает, все вот эти угнетения диктаторов, все вот эти притеснения, она как-то переваривает это все. Поэтому я не надо сейчас говорить там, не надо говорить, что я против, что я типа там закончил свою деятельность или еще что-то. Нет, я просто пока буду выздоравливать, буду как-то заниматься собой, буду делать свои дела, потому что их очень много накопилось за 9-10 лет. Надо это все исправить. Рахмонов никуда не убежит, работы еще много. Никто не заканчивает свой путь. Просто для того, чтобы делать сильные удары, иногда надо сделать шаг назад, чуть-чуть собраться, чуть-чуть подкачаться в плане там ума и разума, собраться и там в путь опять. Салам алейкум. Сейчас на таджикском пойдем. Салам алейкум, Абиджон, хуби сози. Алейкум салам, kardeşler. Мегум чи yapaydı sadoy mardum kayne? Sadoy mardum, vaqt soat shidi sholo. Vaqt soat shidi gume bro. Хуби сози. Shukr, chokali sita shag nazad, shag period guftam. Як чи кардам, як пост монда будам дар ҳамин саҳифаи фейсбукимам, дар инстаграмам. Баъд мардум камтарак меган бача ки ҷо итаутар уҷа ҳамн якчанд як инқилобчӣ ё ин ки як муборизи чеченӣ Ҷахар Дудаев ном дорад, шаҳид вай чунин гуфтагӣ аст, ҳамон ғуломе ки намехоҳад ки аз ҳамин ғуломӣ биброя, ӯ сазовори дубора ғулом шудан аст. Ба ҳамин шакл да, ба ҳамин маъно гуфтагӣ аст, агар дуруст тарҷума карда бошам. Баъд ҳамин масъала мардум фикр кард ки ман шахс тамом дига ба ҳамин муваккилар ки на кай кор бодум. Шояд ҳам мардум рост гуфта бошад. Чи? Шояд ҳам мардум рост гуфта бошад. Дигар рост мегӯяд, намегӯяд кори хушо. Хайр иншаллоҳ. Ай бародар Аҳмадҷон, ягон гап хабар нест, хабар нест. Узраштам. Чизе ки гуфта гузаштан хулас ҳамо. Дига шанбе якшанбе истироҳати дига ягон мақом бошам дига иҷоб нест. Аллоҳ ҳифзш кина ва умед дорем ки ягон хабари хушам мешнавем. Рости хеле нороҳатам. Шаид ин масъала гуфтаниё зиёда ена ки даън гуфтанам паш бовард. Садқа шуншам бачаҳода ҳамаш да якбори ай пешшон гузашта будем. Вақт шуда ки ҳамун ҷои нест ки шумо бошем. Хайр дига иншааллоҳ ки умед дорем ягон хабари хушам мешнавем иншоаллоҳ. Чӣ кор кунем дига? Мегӯяд ки гилаи ман на аз он аст ки бечора шудам. Яъне гилаи ман имрӯз аз он нест ки мисол як мубориз хоб нопадид мешавад. Роҳ ҳамин аст. Аммо гилаи ман аз ое аст ки касое ки моро таъна медоданд ки шумо аз Аврупо фақат гап мезанед. Бародар Аҳмадҷон дар гули Русия буд, дар дили Русия буд, дар Москва буд. Яъне ҳеҷ як нафаре, ҳеҷ як шаҳрванди оддии Тоҷикистон яъне набиромад дар як наворе, дар як муроҷиате, дар як расонае лоақал як калима гап занад, як калима. Яъне ин ҳеҷ сахт аст. Дард аст, ҳеҷ дард аст ки Раҳматҷон дар дохили мафкура буд. Гарчанде ки хоб реклама намекардем, нишон намедодем, аммо дар ҳамун карантина ҳам дар бари мардум буд. Дар ҳамун карантина ҳам хона ба хона рафт, то ҷое кӯмак кард, то ҷое давид рафт боло поён омад. Дар хазяи зад аммо ки бачаҳоро аз пулис хапиду исун даводав кард, ҳар рӯз дунболи кор буд. Аммо мардуми мо воқеан шодкушӣ бегонапараст мегӯянд. Як бегона агар намедонам як рӯзноманигори
хориҷӣ берун аз Тоҷикистон як боре дар масъалаи Тоҷикистон гап зада боша, фардо пулош як чӣ биya, пас фардо аксош дар саҳифаҳои Facebook, дар Instagram, дар Twitter, дар TikTok, дар қавру бало задагӣ муқаддитем. баъд ман ёд дошта бошӣ Салмонҷон, аму баъд якчанд лаҳзае ки аму хабар пахш шуд, ман якду гап гуфтум да, дар аму Facebook навиштум, гузоштум. воқеан ман дига хай мо ҳама гапа дар ҳаққи ҳами Эмомалӣ гуфтем, чӣ гапе набуд ки нагуфта бошем ва зиёд вақт фикр мекунам ва тамошо мекунам, гапҳоам такрорӣ шудагӣ аст, аз бародаромам низ такрорӣ мешаванд баъзан вақт, вале таъммул мекунем, мегӯем не бояд гуфт, бояд гап зад, дига ҳама гапа гуфтем. вале инҷа савол дар миён меорем ки ҳамон бародарое ки мебироянд мегӯянд шерои нарем, ана рӯзи инқилоба муайян кунем, мо барои шумо ҳастем, мо дар сафи шумо ҳастем, мо дар бари шумо ҳастем, мо дар чапи шумо ҳастем, мо дар рости шумо ҳастем, мо дар пеши шумо ҳастем. Абача ку куҷо ҳастем? Инами аз савол ки дар инами рӯзои душвор, дар рӯзе ки як бародари муборизи мову шумо нопадид гашт, дузиданша, рабуданша. ма ӯ дарде ки ҳозир модари Раҳматҷон дорад, дарде ки хонаводаи Раҳматҷон дорад, ӯ ман ваёра ҳис карда метонам, чунки як маротиба ман ай пушти сарам ҳамин чиза гузарондам. ин хеле аламовар аст ки вақте ки як фарзанди ҷигарбанди ту мехеза, миллат мега, вале вақте ки гум мешава, нопадид мешава, бо ҳамун бечораи додараш ай пушташ даводав мекуна, ё ҳамсараш ё модараш гирав зора мекуна, ё ин ки дуо зора мекуна. мефаҳмед, анамиш аламовар аст ки бечоро бародарои мо мисол барои nimин миллат гуфтан хестан, албат ки касе ваёро маҷбур накард, вале ба як рӯзи умед ваё хестан, миллат гуфтан, даъво кардан, даъват кардан, дифоъ кардан, танқид кардан, то ки ҷои ислоҳ шавад, то ки ба ҷое бирасем. вале дар оқибат, дар охир мо мебинем ки хела ба ман аламовар аст. чанд нуқтаҳо дар инҷа аст ки мисол дар радио Озодӣ ҳамун хабар пахш шуд дар бораи Раҳматҷон. ман дар назари мардум дар инҷа муҳим буда, мардум чӣ назар дорад, дуромадам назари мардума хондум, бовар кунед гӯё ки ҳамин як дусе корт гирифтан дар дилам да ҳамин хез задан да, ки фалонут кунан, бисмадонут кунан, шуморо хуб мекунан, шуморо фалон кунан. яъне савол дар миён меояд ки яъне ҳамин одам коре барои худаш кард, на падар гуфт, на модар гуфт, на ватан гуфт, на худсозӣ кард, на хона сохт, на дар сохт. бечора хай мехост ки ватанаш озод шавад, мехост ки озодӣ бошад дар ватанаш, мехост ки ҳамин диктатурӣ аз мобайн бирава, ҳамин золим аз мобайн бирава. хела ба худо ина чанд сол мешава, 9 сол мешава хидмат дар ҳамин роҳ мешиносум, 9 сол мешава, вале дар охир дарк мекунем ки касе нестем, яъне писанде надорем, яъне арзиши надорем, яъне нимхе яктарам ки бибаранд мон, касе аслан ҳамун як ҳафта ба мисли бародар иззатамона як ҳафта доду вой мекунем, як ҳафта доду файрод мекунем, ҳатто нолаву гирарам мекунем, вале амале нест, коре нест. аммо баъди якчандқа бо каме гузашт рафт, бо ҳамун бародарои пайдо мешаванд ки эй инқилоб тамом, бас аз гап занед, 30 сол шуд гап задесте, 20 сол шуд гап задесте, 10 сол шуд гап задесте, бас аз гап занед, бироен инқилоб. ина ман намедонам чӣ зулм болои мо мардум миллат бояд бикуна ҳукумат и режим ки мову шумо бедор шуда, яъне амале бикунем бидуни машварати кадом ҳаракате, кадом нафаре, кадом сиёсие, бикунем як амале бикунем дар ҳаққи миллатмон, ояндамон, ватанмон. чӣ зулм монд дар мобайн, аз лиҳози диниш чӣ зулме буд, чӣ ноҳаққие буд дар ҳаққи диндоро, дар ҳаққи мусалмоно кардан, иқтисодӣ чӣ зулме буд дар ҳақ мон кардан. ва ҳамихел агар зикр кунем ҳама тарафа зулм рафтаеста ва боз идома дорад, вале мардум чӣ? мардум боз ҳамун намедонам чиза интизоранд ки касе аз осмон мефроя ва ёро наҷот метаҳад, ё ин ки намедонам чӣ кор мекунад, чӣ бояд шуд, чӣ бояд кард, ман намедонам. ва чанд муҳим дар инҷа Салмонҷон ки
ба ман саволи муҳим ки чанд чунин ҷавонои нозанин ҷигарбандои мо бародарои ҷони мо шумо ва ёро намешиносед бародаро шояд ба шумо қадар дарки қадар алам накунад вале вақте ки мо вай бародароро мешиносем вақте ки мо ба ӯ бародаро нон намахир ҳастем дар тамос ҳастем доим бо мо ҳастанд бо онҳо ҳастем ани ҷашда аламовар ҳастаеда ани ҷашда вақте дасту ҳастагӣ аст дигар ма шахсан ҳатто наметавонам инами номусум наме виҷдонам наме бародаро ки буром як эфир кунам як намедонам як гап занам дар бораи бародар барои чӣ барое ки охи мехоҳам ки як амале кунам дар ҳаққиш як кори хайре кунам дар ҳаққиш ки як воқеан ҳамун озод шавад пайдо шавад кори дигаре шавад барое ки ма боз чихеле ки дар аввал гуфтам дигар гапе набуд ки нагуфта бошем ҳамаро гуфтем гузоштем дигар ма Салмонҷон ростӣ хела ҳамин чиз мара сахт расида бигем ҳамин аввалуш ки бале табиӣ аст ки роҳ ҳамин аст мо зарбаро хӯрдем ва хӯрдестем ва ҳеҷ дар ин роҳ бигем дилмонам ба мис чӣ окей гап нест дилмонам ба санг баробар шуд бале вале дариҷа вақте ки мебинӣ вокуниши мардума назари мардума ки ҳамин бародар мубориз буд иниш бо дубора зарба мехӯрӣ дар ин масъала ки мардум хела бетараф аст бояд ҳатман як иззатамонӣ бошӣ бояд ҳатман ба 100-200 ҳазор муҳоҷиру ёрдам кунӣ кӯмакӣ кунӣ вале оне ки ту пушти парда ва пеш аз дар майдонам дар тазоҳуроторам буд мо намегем ки танҳо бародар Аҳмадҷон пушти парда буд дар тазоҳуроторам буд дар майдонои бигем дипломатирам буд дар ҷаласаҳо метавонист ки омад дар ҳамин олмон буд не ки мо аз наздик дидем метавонист дигар нарава метавонист инҷо бимонад ҳамон аммо масъули як минтақа баргашт рафт воқеан аммо омада буд дар Полша буд дар олмон буд метавонист гӯя хайр бало ба пасу дигар биро ба хайр дига ман инҷа мемонам халос мубориза ҳамин аммо чун масъулият дошт баргашта рафт ана ин сахт аст касое ки акн барои ман воқеан бародар шояд фардо навбати ту навбати ман навбати он бош ин аврупо нест гарантия ки ту ҷону саломат аст ин гапо дар майдони Берлин омадан парондан дар қари инглис рафтан киштан рафт яъне Австрияда пеш гапда бародарҷон агар хато накунам ду мухолифи ҳамин Кадырова киштанд якташ як чанд моҳ пеш киштанд якташа яъне даву назар набошем ки мара зарядам 5% мон Салмонҷон ба ҳами хотима мебахшемаш мара мебурам каме даву назаре набошем ки ана мо Аврупо омадем дигар ҳама ҷо ҳамон аст на ин шикорчиҳо доим доран аз пушти мо шикор мекунанд 24 соат дар фикри мо ҳастанд хоб манзур мо нагуфтаам ҳамин аста ки мардуми азиз мардуми кишвар ма дигар гап надорам ма гапҳома гуфтам дигар чӣ хеле қабул мекунӣ намекунӣ ӯ кори хитон аст бародарои азиз ва дар охир гуфтанӣ ҳастем ки морам мақсад масъулият дорем берун аз сиёсат ва донишгоҳ дорем намедонам кор дорем ва каме бояд ҳамин павлуҳо ҳамин минусҳое ки ҳаст бояд ваёро пурра карда ва баъд дар фикри мубориза шуд яъне намешавад ки ҳамин 24 соат мубориза бошаву баъд як вақт бихезем ки таи 50-40 дадро омадаем дар охир ё дуздиданмон ё киштанмон бо ҳамин як дисе ҳақорати дашном дар комент мешнавем рости хеле аламовар аст хела аламовар аст ки бояд ҳатман як мухолифи даъват куна як Салмоне як ҳаракате як 24 як ҳаракати дигаре ки биёин мардум вокуниш кунем яъне мардум ӯ инициативара ӯ чиза худаш ба ӯҳда гирифта наметавонад ки бес ҳамин бародари мо аст дар паҳлӯи мо буд дар сафи мо буд дар поён муҳоҷири оддӣ буд бечора ону ранги шумо дар қатори шумо сохтумонда кор мекард ину он яъне муҳоҷир буд
ва ҳаракати мо ё ин ки муборизаи моро ҳам барои ҳамон хотир буд ки дар ин қадр сол бояд мо муттаҳид шавем, мо бояд дарди якдигарро дарк кунем. Ин аст манзур. Хоб Салмонҷон дига таваккал ба Худо. майлиш бо дар тамос ҳастем. Иншоалло дар думаи хитам Баро Худо нигоҳбон. бош Салмонҷон.